Ассалому алайкум, бародаро. Ма ай ноҳияи Ҳамадонӣ Ҳасанов Маҳмадёқуб мебошам. Фарзанди ман Ҳасанов Рамазон ай 6 апрели 2023 дар склади Азон дар Одинцово кор мекард. Ҳозир дар алоқа набаромадиста. Барои мо алоқон шуда ай Тоҷикистон омадагим. Бародаро, ма ами акай Бобоҷона илтимос кардам, ҳамира ютубда партоя ба хоҳиши худам, ки ами фарзанди ман ёфт шава. Парвардигора, ки сиҳат саломат бошад. Ай шумо миннатдорӣ мекунам. Агар кадому дидагӣ боша, ки ҷода чӣ шидаге, ҳамира номерои худма мемонам, ами номерро занг зада бигин, илтимос. Дӯстони азиз, худо нигаҳбонто боша. Бародари меҳрубон, ҳамин суратҳое ки мемонем, ё ки падаре гап зад, фарзандаш гум шудаге. Ба хотири Худо ҳаракат кунед, ҳамин видеоро паҳн кунед. Дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон, дар ҳамин бегоҳи ид, дар ҳамин арафаи ид, илтимос, паҳн кунед, то ҳамин бародар фарзандша биёва. Яъне бародар Рамазоном дорад, додарак намедонам дар куҷое, дар СИЗО бошад, хак бо ҷое ки ҷанг уҷа рафта бошад. Хулоса ки ман намефаҳмам, бачаҳои ёш бисёр чӯи хел кара истодиянд. Хай, баъзеш ростиш, худо нигаҳ бидора, Парвардигори хештавори бародара сабр тия, хафа нашаванд. Яке бисёрша мардош ай тараф меоем, баъзеош хай остаи дору пору мекунанд. Бачаҳои ёш, эҳтиёт бошед. Бачаҳакҳои ёш доставка метиҳанд, як бор, ду бор меранд. Хай, то 50, 100 ҳазорам додагишам бар додарҷон, 100 ҳазору 50 ҳазор биё, айдимаша биё папаламем. Хеле, бачаҳо, эҳтиёт бошед, эҳтиёт бошед, ки вазъият нохуб аст. Илтимос, бародарон, модарони меҳрубон, миллион бор такрор мекунем, фарзандотона документ кинед, модароро документ кинед, оилаотона документ кинед. Наметонед, 3 моҳа биёреш, роиш кинед, обратно бирава. Мефаҳмам, ки безану бемодару падар қине да иҷа истодан. Мақсад, баъзеёт имконияти рафтан надорӣ, падару модаротон меёре, баъзеёт, мақсад, оилаотона меёре, безанам истода намешава, фаҳмидам. Аммо илтимос, оварде, документ кинед, ё ки ҳам 3 моҳа истодан, бо ҷавоб шомте бираванд. Ман он рӯз рафт додам дар СИЗО, модаро овардем, модарша як сол ши манш карда, 8 моҳ ши манш карда, имконият документ ки набудай. Ина модарро бурдиан маҳками да арафаи ид, да дарни зиндона, чӣ мегӯям, СИЗОҳо Сахарова. И хуб нест, дӯстони меҳрубон. Хоҳиш мекунам, додарак гум шудагия, илтимос, бародарҷон, дар ҷое боши, падару модарта занг бизан, ки ҳама дар ташвише кофта истодаи ту. Ина рақамҳои падарш ҳамҷа мемонам. Илтимос, бародаро, занг бизанед. Аз шумо чӣ мера? Вақте мо мегӯем, ки я лайк муне, я комментария бизанед, яъне комментария активация ҳамун видеоро соз мекунад, лайкҳои шумо ҳамун видеоро пеш, мақсад, пешта мебарад, то ҳама як хеш тавор бибинад. Худо нигаҳдор ту. Раҳмат барои ҳамаи диққатон, барои ҳамаи хизматон. Чӣ бигӯм, аз ҳаматон миннатдорам. Ҳатто что баъзе рекламаҳо мекунем, бачаҳо, барои реклама мекунем, рӯи экранам бурумадан, гап задан, блогер шидан. Раҳмат кунад падару модари тамоми намуди блогера, фарқ надорад вай чӣ соҳа аст. Иш шӯхӣ надора, бародаро. Аудитория обод кардан, аудитория паҳн кардан, дастгирӣ кардан, иам шӯхӣ надора. Баъд баъзе блогерҳои ҳамдигария пас мезанӣ, жалб мезанӣ видеоҳои ҳамдигара, бифаҳмӣ, ки ба чӣ мушкилиҳо ҳамун бародаро канал обод мекунанд. Аз Худо битарсӣ, аз Худо битарсӣ. Разоқ Парвардигора, ризқи ман ё ризқи як бародари дигара Худованд ки гирифт, ҷонма мегира. Аммо шумо бидонед, ки ҳар як коре мекунед, ба залол, ба имону ба ҳамун савобу ба ҳамун, чӣ мегӯянд, қиёмати худу залалу, чӣ мегӯянд, ҳамун мушкилиҳо меёред. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Додарҷон, дар ҷое бошед, аҳли байта занг бизан. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонту боша. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастӣ, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, дӯстони меҳрубон. Дӯстон, аз названи видео худтон фаҳмида, ки мо чӣ қадар ҳаракат мекунем, ки барои мардуми мусулмон, хусусан мардуми тоҷики ғарибе ки ҳастанд, чикор кунем, ёд битем ҳиҷомара. Дӯстони меҳрубон, баъзе бародарон, баъзе гуфта гапҳои кучаги сағирачаако: «Акаҷон, чӣ хел ҳиҷомаро ёд бигирем? Дар иҷо сертификат метиҳанд, чӣ хел ёд бигирем? Мо ҳам завқ дорем». Мутаассифона, ман ки надоштам, боварӣ надоштам, официально ки набуд, баъзе ҷойҳое ки ман мегирифтам, совет намедодам. Бораи ҳар як коре ки мекунӣ, ҷавоб мерозигӣ Аллоҳ ба инаи дастгирӣ бародарму Абу Муҳаммад, ки дӯсти Худо дар Звенигород машҳур аст, яъне ки аз ҳиҷомагарони беҳтарин, массажгар, мақсад, ҳама титпиткин, росткин. Хулоса ки, дӯстон, ҳамин бародари мо ҳастай. Имрӯз чикор кардем? Клиникаи здоровье хидма ина ташкил кардем, ки дар ин мо мегирем, официально мегирем бародарони, хоҳарону модароне ки хоҳиш доранд, ки массажа. Мақсад ҳиҷомара, ҳама ҳамин чизое ки оид ба ҳамин саломатӣ аст, иншоаллоҳ ки суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамин даҳаи ахири моҳи Рамазон сар кунем. Ози акам суҳбатҳоро мекуна, хай бо ба валази худту суҳбат мекунем. Гап накардам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарон ва хоҳарони ҳалим меҳрубон, касоне ки мехоҳанд иншааллоҳ ҳиҷомаро ёд бигиранд ва косметологически ҳиҷомаро, ҳиҷомаи дасту пову сар, тоза кардани рӯ, баночный массаж, ручной массаж, аппаратный массаж, тавбате ки ба алов мекунанд, массаж огнём, фитобочкара ёд бигиранд, устухонросткунӣ, шӯрмонӣ, ҳамин касбҳоро ёд бигиранд. Мо иншааллоҳ тасмим гирифтем дар ин даҳаи охири моҳи шарифи Рамазон ба хотири Аллоҳ як курс барои шумо рӯй кунем ва ҳам шуморо иншааллоҳ аз ҳамин касбҳо нишон бидем ва касоне ки мехоҳанд ҳамин касбҳоро ёд бигиранд, иншааллоҳ мо метавонем 10 нафар 10 нафар курс рӯй метем. Аз якум иншааллоҳ худо насиб карда бошад, якуми май иншааллоҳ якум курс рӯй мекунем. Кадом бародарое ки хоҳиш доранд, иншааллоҳ барои бародароро хидм нишон метам ва барои хоҳароне ки мехоҳанд, хоҳарону модароне ки мехоҳанд ёд бигиранд барои хонаводашона кардан ё барои дар корхонаҳо кор кардан, ҳамин хел бародарое ки мехоҳанд барои падару модару хонаводашона ҳиҷомаро ёд бигиранд ва барои мехоҳанд корхонаҳое кунанд, дар корхонаҳо кор кунанд, иншааллоҳ ҳамаи шуморо нишон метем ба хости Аллоҳ. Кадоме ки хоҳиши сертификат дорад, иншааллоҳ сертификат мекунем, метем. Кадоме ки хоҳиши сертификат надорад, метавонанд ки курс аймо бихаранд иншааллоҳ ва чи мо барои шумо нишон метем иншааллоҳ таоло ки шуморо ёд метем. Хуб, дӯстони меҳрубон, дига акам чи хеле акам деҳқони гам аз инҷа падарон модарон бибиёрам гӯш мекунанд ки боз як қисмша чӣ рой кардагим, мо ҳаҷ рой кардем. Мега бачаҷон, ҳамин мегӯм ки ина лайк, ина лайк мега я биби сертификатҳоро. Дӯстони азиз, сертификат нигоҳ кунед, ман та ба ҳамин деҳқонӣ бифаҳмам, барои занҳо ҳастай, барои мардҳо, яъне ки занҳоро зан нишон метиҳад, мардҳоро мард. Рақамҳо дар рӯи экран. Метро Говорова, торговый центр чия? Торговый центр Строение 1. Торговый центр Строение 1. Чӣ мегӯяд? Торговый центр Ангар. Дӯстони меҳрубон, яъне ки мардҳоро дар иҷа нишон метиҳем, занҳоро бо Звенигород хоҳару модаре ҳасте ки иншааллоҳ нишон медиҳад. Ҳамин як чи ту мегӯм, массаж кардан, ҳиҷома кардан, укола ёд гирифтан, капель и дар саломатии инсон залал надорад, яъне ки дар хоҷагии ҳамавақт касби даркорӣ аст, дӯстон. Ба ҳамин хотир агар ки корам накардӣ, як хоҳарта, модарта, як аката, додарта худат мемонӣ. Яъне ки ин чизое ҳастанд ки меоянд, худо нишон натиҳад, ҳамавақт Парвардигор сарбаланд бошад мардуми мусалмон. Падар дар мекунад пош, модар мегӯянд ки массаж кардан дар кор намера, ягон ҷо массажиш намебурӣ, худат мегирӣ, ёдаш мегирӣ. Ин чиз як муваққатӣ аст. Шояд ҳамин бародари мо имрӯз Парвардигор возможность дода, шансш дода ки ҳамин чизро мекунад, ёд метиҳад ба мардуми мусалмон. Ин чизе ки шумо ёд мегиред, бо худтона, аҳли байтона ёд метиҳед. Яъне ки ба ҳамин хотир ин бародар официально ҳаст, иншааллоҳ рақамҳо дар рӯи экран. Аз шумо фақат як хоҳиш кардем ки имконият шароит надоред, ба ҳамин хотир чикор кунед? Занг назанед, вақти қимат якам нагиред ки ин кор дорад. Аз рӯзи аввал, ина мисол, якуми май якум курси мо аз 10 нафар сар мешавад. Иншоалло агар бибинем ки хай талабот зиёд, 10 нафари, 10 нафари, яъне ки 10 нафар мард, 10 нафар зан. Иншоалло биёед, вақти қимати худтонам агар имкон бошад сарф кунем барои ояндаи худтон. Ҳам тене қолиҷон. Иншоалло гуфтанам ки иншоалло ин кор кори суннати паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, хотири Аллоҳ морам дастгирӣ ки мо шуморо иншоалло обучение мекунем. Дар ин кори шумо чӣ меравад агар ки Дар ин кори мо иншааллоҳ тӯли як моҳ давом мекунад. Яъне ки дарс барои як одама тайёр кардан як моҳ? Як моҳ. Ҳамин тӯли як моҳ баъзе аз онҳое аст ки дар як ҳафта ёд мегиранд, баъзеҳош ҳастанд ки дар 10 рӯз иншааллоҳ ёд мегиранд, баъзеҳош аз 15 рӯз ёд мегиранд, ёд метем иншааллоҳ. Ва инҷа расходи маҳсулоти худмон мешавад ки вақт мерава, сол тамоми дороворие ки дорем нишон метиҳем, ино ҳама расход мешавад, ино расходҳо ҳамаш дар ҳамо курс мешавад. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, обучение ин мардак вақтша сарф мекунад, фарзанд дорад, вақтша сарф мекунад, маҳсулотша сарф мекунад, аренда месупорад, яъне ки сертификат мед ки сертификат талаб дорӣ, ба сертификатш нарх навош отдельно ҳай, бе сертификатш нарх навош отдельно ҳай. Ба ҳамин хотир занг мезанем, ай пеш во мехӯрем, қати якам суҳбат мекунем иншоалло. Хусусан бачаҳои ёш чӣ мегӯям, Сис намуне, биё ёд бигире ки дар кор мешава. Мо алҳамдулилло ку миллион бор такрор кардам, дар стройка дар ҳама ҷо кори вазмин накардагем, аммо ин чизое ҳастанд ки ҳам кору сабукай, ҳам пулаш иншалло хубтар меяд. Ба хотир ҳаракат кунем, як қадам бизнес. Ин шумо танҳо як ҳиҷомакунӣ ва массаж ишон наметавонад. Иҷа доруҳое ҳастанд ки аз ҳисоби фармасевтӣ ҳамаи шуморо нишон метиҳад. Ин дору барои дард, сард, махсус ҳамаи намуди доруҳоро, даже ҳатто ай шампуне ки истифода мебарӣ, ҳамиам бо чӣ мегӯянд, сортҳои хича дорад. Ҳамаи чиза шуморо нишон метиҳад ки бародар ҳамин хел, бародар ҳамин хел, бародар ҳамин хел. Шумо иншоалло ҳаракат мекунед, бо як бизнес то оянда ёд метиҳед. Иҷа мисол мегӯем, бо ҳаста ки бизнесҳое ки иншоалло ба шуморо ҳар як кадомтонро нишон бидиҳанд. Ман чӣ бигӯм дигар? Охир акам ҳазратҷон, худованд қувватон бития, барори корту бития. Бародари азиз, хоҳиш мекунам ки биёе ёд бигирӣ аз клиникаи здоровьи мо ки бародарои мо ташкил кардем. Худованд қувватон бития. Ин суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, хусусан дар ҳамин баҳор. Биёи бародаро, дар ҷа ҳиҷомара мекунанд, фитобочка ва тамоми намуди маҳсулот дар ҷа дида мешавад. Ҳай мо порча порча дар ҳамин ахири видео мезанем. Шо худо нигаҳдор барои коваҷон. Хуб, худо нигаҳдортун бародаро, биёед. Яца гуфта намонем ки бародари мо кастабрафа, яъне ки мебинем ку мезананд, суғун пуғуна мешкананд, рост мекунанд. Баъди баъзе маҳал инвалидҳорам ки алҳамдулилла ман тӯли чанд сол шид, 15 сол стажи корӣ дорай, аз ҳисоби худаш инвалидҳои, шахсое ки ниёзманди сум надоштанд, бародар ба хости худованд шифо метиҳад. Ин бародар сабаб шид, чӣ қадар рост шид. Агар ки ҳозирам бошад, ба навбат, ба очират, иншоалло акай Абу Муҳаммад иншоалло бо дарс мақсад рост мекунад, соз мекунад. Инвалидҳое ки кӯдакакое ки чӣ мегӯянд, имконияту шароити рафтан надоранд, агар худованд хоста бошад. Акаҷон, дар ин масъала агар гап. Бародарое ки камбизоатен, шароитотон хуб нест ва дорем кӯдакҳои инвалид, фарзандои инвалид, шавҳарои инвалид, хоҳарҳои инвалиду модарои инвалиде ки роҳ гашта наметавонанд, дастҳо поҳошон шохай, инҳоро ба хости Аллоҳ тавбатшон бепуле дар корхонаи мо иншоаллоҳ метунем ки биёрем. Ба хости Аллоҳ мо тавбатша ба кала мегирем. Шумо ҷои хобу чизошона худтон шароитошона муҳайё мекунем. Тавбату курсаш аз ҳисоби мо бепул ба хотири Аллоҳ мекунем иншоаллоҳ. Иншоалло, дӯстои худо, биёед, кадме каста прав суғуно каҷала паҷала пуако боша маин. Худованд худаш бародарое ки мақсад дар стройкаҳо кор мекунед, дар корҳои вазмин, биёед, ёдтон метиҳад, биёед, ёдтон метиҳад. Чишмбандӣ нест. Ҳамин мора маҷкаи модармо ҳиҷомака набомадем, бародаро будан, алҳамдулилла, ёд додан. Муслиму мақсад қорисалои ино будан, давраш ёд додан. Мо устодомо раҳмат мегӯм ба ваё. Биёед, дарстон битиҳад. Ин шансҳоро ҳар кас наметиҳад. Имрӯз ҳаст, пага мумкин раван аз даст. Ба ҳам хотир биёед. Худованд қотил қоҷун, раҳмат ба падар модар барои хизматҳо. Дӯсти худо хеле хизмат менадам мардам. Саломат бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон ва хоҳарони азиз, касоне ки мехоҳанд ҳиҷомаро ёд бигиранд ва биям ба беҳтарин устод муроҷиат кунем, беҳтарин касбҳоро нишон медиҳад ва ба шумо сертификат медиҳад. Барои мардҳо ва занҳо алоҳида нишон медиҳад.